тарозу мекашанд, дар дуюм линия бошад гандумхоликунӣ мешавад. Даяр шабонави 400 тонни кокар. аз ҳамон 8 то якума фақат тоза мекунад. Дар он тараф бошад, фақат гандум майда мекунад. Аҳа. Инҷа ҷои кори одамои, ҷои хоби одамое ки айраи дур омадагиянд. Анбори сабуси рассыпной, а? аз Европа ва Россия омадагист барои гузарондани анализ. Лаборатория. Лаборатория ҳам барои гандум аст, ҳам барои маҳсулоти тайёр. Чанка ки влажность зархорайд, то гандуме кок биёяд, влажността бубур мекунем онҷа автоматически шар мекунем. Инҷа сабуси лимчагӣ.